дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. афзоиши медалҳои тоҷикистон дар нахустин бозиҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил. русия ба тоҷикистон 10 худравии ёрии таъҷилӣ барои COVID-19 тақдим кард. вазорати корҳои дохилии русия гуфт вуруди чанд нафарро мамнӯъ кард. тирпаронии толибон барои пароканда кардани тазоҳуроти зидди покистон дар Кобул. вазири Туркия гуфт дар эътирофи ҳукумати толибон шитоб намекунанд. нахустин дидори расмии толибон ва намояндагони чин дар Кобул. таи 5 рӯзи мусобиқоти аввалин бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил варзишгарони тоҷикистон 10 медаль ба даст оварданд. кумитаи миллии олимпии тоҷикистон мегӯяд варзишгарони кишвар то ҳол ягон медали тиллоро дар ин сабқат ба даст наоварданд. аз медалҳои гирифта 6 ададашон нуқра ва 4 ададашон биринҷ мебошанд. дар маҷмӯъ дар ин бозиҳо беш аз 1000 варзишгар аз 9 кишвар арманистон, беларус, қазоқистон, қирғизистон, молдова, озарбойҷон, русия, тоҷикистон ва ӯзбекистон иштирок доранд. нахустин бозиҳои кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил санаи 2 сентябри соли ҷорӣ дар қазон оғоз гардида то 11 сентябр идома меёбад. аз тоҷикистон дар ин мусобиқот 51 варзишгар аз рӯи 11 намуди варзиш иштирок доранд. русия ба тоҷикистон 10 мошини ёрии таъҷилӣ ки бо таҷҳизоти муосир муҷаҳҳаз шудааст тақдим кард, хабар медиҳад намояндаи дафтари матбуоти сафорати русия дар тоҷикистон. ин таҷҳизот барои кӯмак ба душанбе дар баргузории нишастҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай ва ҳамчунин дар мубориза бо COVID-19 пешбинӣ шудааст. мошинҳои ёрии таъҷилии ройгон дастрас шуданд. пас аз анҷоми саммитҳо мошинҳо барои тақвияти низоми миллии тандурустӣ бо мақсади муқовимат ба ҳамагирии коронавирус истифода мешаванд, гуфт намояндаи сафорат. Ольга Лякина, муовини директори иҷроии президенти Русия, ба хабарнигорон изҳор дошт ки мошинҳо бо таҷҳизоти зарурӣ барои расонидани ёрии босифати тиббӣ аз ҷумла дастгоҳҳои нафастиҳӣ ва дефибрилляторҳо муҷаҳҳаз мебошад. сафири Русия дар Тоҷикистон Игор Лякин Фролов зимни суханронӣ дар ин маросим гуфт ки ҳамкорӣ дар соҳаи тандурустӣ миёни ду кишвар бо суръат рушд мекунад ва Русия дар бисёр соҳаҳо кӯмак мерасонад. вазорати корҳои дохилии Русия мегӯяд дар нимсолаи аввали соли равон вуруди 115 000 нафар мамнӯъ шуд. аз 115 000 нафаре ки вазорати корҳои дохилӣ дар мавриди манъи вурудашон қарор қабул кардааст, нисбати 40 000 нафар барои такрори ҳуқуқвайронкунӣ чунин қарор татбиқ гардидааст, хабар додааст РИА Новости. манбаъ афзуд ки қарори манъи вуруди 115 000 нафар таи моҳҳои январ-июли соли ҷорӣ қабул шуданд. таъкид шудааст ки нисбати 20 000 нафар барои ҳузури беш аз муҳлати муқарраршуда дар Русия қарори манъи вуруд татбиқ гардидааст. инчунин зикр шудааст ки муроҷиатҳо барои лағви қарори манъи вурудро мунтазам баррасӣ мекунанд. дар чунин ҳолатҳо кормандон ба сабабҳое диққат медиҳанд ки боиси қабули қарор дар бораи манъи вуруд гардидаанд. инчунин таъкид шудааст ки таҳдидҳои бархоста аз шахси алоҳида барои арзишҳои конститутсионӣ низ ба назар гирифта мешаванд. инчунин ба далоили башарӣ низ метавонанд қарорҳои манъи вуруд лағв карда шаванд. иттилоъ дода шуд ки таи 7 моҳи соли равон вазорати корҳои хориҷии Русия 400 қарор дар бораи манъи вурудро бекор кард. толибон дар шаҳри Кобул алайҳи эътирозгарони зидди Покистон оташ кушоданд. дар ин бора як шоҳиди ҳол ба РИА Новости хабар додааст. дар бораи қурбониён гузориш дода нашудааст. тазоҳурот дар пойтахти Афғонистон пас аз боздиди роҳбари хадамоти иктишофии байни идоравии Покистон Файз Ҳамид бо даъвати толибон баргузор шуд. яке аз эътирозгарон гуфт онҳо тазоҳуротро аз шимоли Кобул оғоз карда то сафорати Покистон расиданд. пештар намояндаи толибон Забиуллоҳ Муҷоҳид аз аҳолии Афғонистон даъват кард ки аз тазоҳурот худдорӣ кунанд, чун кишвар тоза аз буҳрон берун шудааст. Мавлуд Чавушоғлу, вазири корҳои хориҷии Туркия, масъалаи эътирофи ҳукумати Толибонро дар Афғонистон шарҳ дод. Туркия дар эътирофи ҳукумати Толибон дар Афғонистон шитоб нахоҳад кард, изҳор дошт
Мавлуд Чавушоғлу, вазири корҳои хориҷии ин кишвар, тариқи шабакаи телевизионии НТВ ӯ даъват кардааст ки дар эътирофи ҳукумати ҷадид дар Афғонистон набояд шитоб кард. Бояд ҳукумате ташкил шавад ки аз ӯҳдаи ҳалли вазъи бӯҳронии феълӣ баромада тавонад. Набояд роҳ дод ки вазъ то ба ҷанги шаҳрвандӣ кашад. Барои ин ҳукумати фарогирӣ лозим аст ки намояндагони ҳамаи нерӯҳои сиёсӣ ва қишрҳои аҳолӣ дар он ҳузур дошта бошанд. Набояд дар мавриди занон фаромӯш кард, изҳор дошт вазири корҳои хориҷии Туркия. Ба гуфтаи Чавушоғлу, барои он ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳукумати ҷадиди Афғонистонро эътироф кунанд, бояд чунин як ҳукумати фарогир ташкил гардад. Ба гуфтаи мақомдори Туркия, феълан дар миёни он намояндагони ҳукумати оянда ки ба ҷаҳониён муаррифӣ шуданд, танҳо намояндагони Толибон мебошанд. Муҳаммад Наим, сухангӯи дафтари сиёсии Толибон дар Қатар, гуфт ки Мавлвӣ Абдул Салом Ҳанафӣ, муовини сиёсии ин идора, бо ҳайати Чин дар Кобул расман мулоқот кардааст. Хабар медиҳад Спутник Афғонистон. Ӯ афзуд ки дар ин дидор амнияти сафорат ва дипломатҳои Чин, инчунин вазъи кунунӣ дар Афғонистон ва муносибатҳои дуҷониба баррасӣ шуданд. Сухангӯи дафтари сиёсии Толибон гуфт ки сафири Чин ба кӯмакҳои башардӯстонаи кишвараш ба мардуми афғон таъкид кардааст. Дар ҳамин ҳол Мартин Гриффитс, муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои башардӯстона ва ҳамоҳангсози кӯмаки изтирории Созмони Милали Муттаҳид бо Мулло Абдулғанӣ бародар, муовини сиёсии Толибон дар Кобул мулоқот карда буд. Тибқи изҳороти Созмони Милали Муттаҳид, Гриффитс бори дигар ӯҳдадории созмонро оид ба расонидани кӯмаки башардӯстонаи беғаразона ва мустақилона ба миллионҳо одамони ниёзманди Афғонистон таъкид кард. Ӯ ҳамчунин аз ҳама аҳзоби Афғонистон даъват кард ки аз ҳама мардуми осоишта, ба хусус занон, духтарон ва ақлиятҳо ҳимоят кунанд. Аз сӯи дигар Толибон қавл доданд ки амнияти кормандони имдодрасон ва дастрасӣ ба кӯмакҳои башардӯстонаро таъмин кунанд, то занон ва одамон фаъолияти озоди худро идома диҳанд. Сомиёни азиз, ин буд барномаи иттилоотии хабар. То барномаи дигар танзияту некунон бошед. Хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.